Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ҳозир якчанд намуд паплинои доинги гилкалон омадагай. Санги дизайн задиан новинка. Хостум барои шумо нишон диҳам. Доставка дора. Бинед ранги зард беҳад хушрӯ. Иҷа чанд ранг омадагай. Якта ба якта нишон метиҳем. Санг беҳад зиёд рафтагай. На марҳамат. Сангои майда, хеле хеле зиёдаи сангош. 160 сомон як либос шай. Ҳозир дига гулошам нишон метиҳам. Видеорам аз бозори Корвон тарафи пажарка 012 якм рият ба навор гирифтагием. Метавонед омада бо худтон бинед. Ана ин намудаш ранги тёмносиниш, ис тёмносиняя заминаш. Ранги тёмносиниш ҳастай. Хушрӯ омадай беҳад. Ами аз наздик мебинед сангошон блеск метия, худашам хе аҷоиб метова. Ранги арганзои 700 сомона метова. Не. Дар кор бошад духтаро нависед. Ҳозир бо дигар рангша нишон метам. Ана ин рангшам беҳад хушрӯ, багатич хеле меган. Бисёр аз духтарако менависанд ки ягон чизои ам хе необычнеро нишон диҳед ки ҳам арзон боша, ҳам хе қимати тоба. Ина метавонед анами намудора бинед. Паплинои медонед ё паплинои 2022 мешава. Гилои новинка. Ҳозир бо дигар вайшам нишон метам рангша. Азуам метонед харидорӣ кунед. Нархи ё 160 сомонӣ. Касе ки опт мегира бо ино арзон мешаванд. Аз сабабе ки сангш бисёр рафтагай, ҳар ҷода ихе санг намезананд дӯстони азиз. Мисол амин як гилша бизананд, бо як гилша мемонанд, дигар гила мезананд, ама хел. Айра бинед чӣ хел наздик задагай сангош пурра. Аз ҳамин сабаб нархша мехел. Ай дигар рангдаш. Гулош сирхай дар иҷа. Заминаш сиёҳаю, гулошон сирх. Сирхи оранҷиви чопда. Ям хушрӯ метова. Аҷоиб. Фасон дасангая на? Дасанги задагия на. Ранги розовияй, ранги сирх. Инуш боша ранги ваяй салатвияю, ранги нимхе розовий. Хулоса ҳамашон дасанга задагиай, дизайн кардагиай. 3 метрш 160 сомонӣ. Баъз дигаршам нишон метам. Ани гил буд. Аз сабабе ки ҳамино катиёзи овезон буд беҳад хушрӯтов. Гуфтам як маротиба ирам ба шумо нишон диҳам. Шояд ки ба касе дар кор меша. На. Намудам аҷоибак. Паплинаш ғавси хушрӯ айра бинед. ғавсаи паплин мулоим ҳичи намешава. Ямам хели нархш 160 сомон. На касе дар паплинои гулкалон дар кор боша чӣ мекунам? Доставка мекунам дӯстони азиз. Ҳозир як чизи дигаам ҳастай хушрӯра ба навор мегирам ва ба ҳамин видеора ҷамъбаст мегардонам. Анаи паплина мехоҳам барои шумо нишон диҳам. И дубайскияй нусхаи медонед дар хотир дошта бошед ва ё комбахтои дини мазура ман нишон дода будам. Итальянский комбахт. Нем хеле сурати природай. Ям хелеай. Вале паплини дубайскишай. Беҳад фасон сангша бинед чӣ қадар бисёр задагиай. Нархи дӯстони азиз 200 сомонай. Нархи 3 метрш, нархи донаш. Касе ки мисол опт мегира бо арзон мешава. Аҷоиб паплини фасон. Хчам амхе сангош пурра. 3 санг задагиай. Кабутай. Анам хеле бирӯзовий беранг ва сирх. Дар кор боша дӯстони азиз. Доставка дорем. Марҳамат нависед, ма бо мефаҳмонам.